گلیم رقم 2 دعوت کرده می شود کاملوف امامعلی نظرов حق نظر آخری نیمه‌نهایی برای برآمدن به آخرین فینالی. алимардонов алон дар гилеми якум боз ҳам барои идомаи нерӯсанҷӣ омода аст. ин паҳлавон акнун маротибаи панҷум аст ки ба майдон меояд. дар вазни то 90 кило ҳунарашро ҳам хуб нишон дод. марҳила ба марҳила ин рақобатҳои ҳассосро бо муваффақона паси сар кард ва акнун андаке дигар боқӣ мондааст ки ин барои ширкат дар марҳилаи ниҳоӣ ҳақ пайдо созад. бетаваҷҷӯҳ мекунем дӯстони азиз акнун дар ду гилем волейболшои сафед имомалӣ камолов шаҳри душанбе волейболшои кабуд ҳақ назар назар шаҳри навоӣ тобеи марказ. дар ҳар ду гилем рақобатҳои ниманиҳоӣ вазни 90 кило ҷараён дорад. чун дар ибтидо баён кардем ки Саиджамол Алимардонов чеҳраи саршинос албатта имконияти хубро фароҳам овард ки ба финал барояд. баъди чанд лаҳзаи акнун эмомалӣ камолов ва ҳақназар назаров ҳоло дар марҳилаи оғози сабқати ниманиҳоӣ қарор дорам. баъди амри довар бале ҷобирзода парвиз довари марказ аз ноҳияи тоҷикобод дар гилеми дуюм. ва акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба муборизаи паҳлавонон ва ба нерӯсанҷии ду ҷуфтӣ ки хеле ҳам ҳунарашон дар майдони имрӯза намоён буд. аммо Саиджамол интизори дигар амали ҳариф аст. Саиджамол дар радифи талошҳояш хуб дифоъ мекунад. боз ҳам вақтро боз ҳам ҳамон фурсатҳои созгорро самаранок истифода мебарад. тайёри бинад вохӯрӣ барои ҷои сеюм дар вазни 65 килограмм Эркаев хайрандеши Муродзода. ҳамин тариқ дар рақобати аввали ниманиҳоӣ вазни то 90 кило биёд маърифи паҳлавон Саиджамол Алимардонов дар марҳилаи ниманиҳоӣ ҳамин чеҳра зафар ёфт ва ба финал баромад.